Салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали Бизнес TG. Ман медонам бародаро ки бисёриё ки канали моро тамошо мекунанд аллакай медонанд оид инвеститсия ё ин ки кор мекунанд дар криптобиржо ё ки дар брокерҳо. Ва дама навистанд, бисёриё навистанд дар комментариё ки чӣ хел кунем вақте ки мо мехарем дар Binance ё ки дар дига биржо, бубинем ки дар кадом уровино мо харидагем, мақсад монета ва чӣ хел бифаҳмем ки фоида чанд қадар шидагиай. Ҳаст дар биржое ки нишон метиҳанд ба монанди биржаи Bybit, нишон метиҳад ки шумо дар кадом уровин харидагем, дар кадом уровин мисол фурӯхтагем ва чӣ қадар средни ценатон чӣ қадар ай. Ва мо чӣ хел нишон додагӣ будем дар видеои гузашта, просто нишон додагӣ будем. Ана гуфтам ки ҳар мо видео мекунем оиди ки чӣ хел мо криптовалюта мехарем дар як суммаи муайян қатӣ. Ва ина ҳамаша дар портфели санҷишӣ, дар CoinMarketCap добавид кардагем ва бисёриё хоҳиш карданд ки мо нишон бидиҳем ки чӣ хел дар CoinMarketCap портфел добавид мекунем. ҳозир мавзӯъмон оиди ҳамин CoinMarketCap мешавад. Танҳо роҳи добавид кардани портфел дар хитон ва яъне ки монетое ки мехарем дар биржо чӣ хел метавонем ки дар CoinMarketCap добавид кунем ва нигоҳ кунем результатошо ки чӣ қадар шумо кор мекунем, чӣ қадар портфелтон боло меравад ё ки поён меравад. Ва ҳатман видеоро бародаро то куша тамошо кунед. Ва мавзӯи важнее ки қариб ҳама ҳар рӯз менависанд, ҳар рӯзам нанависанд, дар як ҳафта як бор ё ки дар як моҳ якчанд одам менависад. Ин мавзӯи мошенникоай ки айни ҳол гарани зиёд одамои моро фреб карданд имена тоҷикоро. Ва мо бетараф нестем. Мо якчанд видео кардагӣ будем, метавонед дар канал тамошо кунед оиди мошеннико. Накем фисёта ки бо ҳар рӯз қариб мешаванд хали ки одаморо фреб кардастанд, дар мо менависанд, баъде ки уже фребшон кардагианд. Баъдан одам менависанд. Барои он қадар бародаро ҳатман видеоро тамошо кунед. Ягон одамое ки шиносоитон ки боша равон кунед, бинанд ки мо камтарам боша нашо ки мошеннико гап мезанем, чӣ хел шумо метавонед ба ёре гуфта. Агар ки видеоро шумо хуб қабул кунед, метавонем ки видеои калон полни оиди ҳамин мошеннико снимат кунем ва полни бифаҳмонем ки чӣ хел кор мекунанд ба ё. Мо ҳозир камтарак дар охири видео мегӯем нашоти мошеннико, мегӯем нашоти ҳамое ки недавна ду одаме ки дар мо навист, ҳамин як се рӯзада дар мо ду одам навист ки фребшон кардагӣ буданд. Ва ҳозир ҳамаша дар охири видео мегӯем. Биёед нигоҳ мекунем оиди соз кардани криптопортфела. Медонем дар любой браузере ки ба телефонам шумо метавонед бинависем ки CoinMarketCap ва хелш автоматически меброяд. Ҳамин сайти ки мебинед CoinMarketCap меброем ва нигоҳ мекунем. Вақте ки дар омадаед дар CoinMarketCap, дар шумо главни экранатон нишон метиҳам. Чӣ мебинед? Ҷада тренд криптовалюта, дига чизо, индекс страхи жадност, ки мегӯянд тарсу тама, чӣ хеле ки баъзиётон медонед. Ва дар инҷода рейтинги криптовалютаҳо ҳастай. Ай якам, ай рекапитализатсияшон, Coin, Ethereum, BNB, XRP, дига монетаҳо метавонед худтон дар омада тамошо кунед ҳамаша. Ва основном дар инҷода на танҳо криптовалюта аст. Шумо также метавонед ки дига маводои биржаро биёед, аксия, облигатсия, фондо, ҳама чиз қариб ки ҳаст дар CoinMarketCap. Ва основном мо гуфтем оиди сохтани портфел гап мезанем. Нигоҳ кунед шумо чӣ хел портфел месозем. Дора равзанаи портфолио медурем. Чӣ хеле ки мебинем мо аллакай якчанд портфел сохтагем, портфелои санҷишӣ, портфелои тестови шумо метавонед дар хитон хел бигиред. Вақте ки шумо анализ карданӣ мешем, просто метавонед как демошот худи истифода барем дар хитон, просто ягон монета бихарем ва муайян кунед ки допустим уровини чанда харидем. Шумо допустим мегӯед ки боло меравад монет, мехаринеш ва нигоҳ мекунед ки анализи мо чӣ қадар дуруст аст. Ва пеши ҳави гуфтам ама ки пеши ҳави ки шумо портфелро мекунед, шумо бояд аввал регистратсия кунед дар CoinMarketCap. Бесплатная регистрацияш ягон сум, ягон чӣ намегирад, просто медиред осонакай. Дар ҳамин ҷо меҷиқен, аккаунт электронии поштатона, қати номтон менависен, тамом регистратсия мешавад. Баъдан дар шумо метавонед портфелро кунед. Любое время телефонтон алишкунед компютератона, метавонед телефон дар компютер нигоҳ кунед чӣ хеле ки ҳозир мо дидастем. Ва нигоҳ кунед соз кардани портфел. Шумо медонед дар инҷо ягон портфел надоред, просто созdat портфолио мекунед ва дар инҷо метавонед также аккаунти Binance-тона пайваст кунед, метавонед аккаунти OKX пайваст кунед, метавонед любой криптокошелок, агар ки шумо дошта бошед кошелоки Trust Wallet, кошелоки ё ин ки ай MetaMask, ё ки дига кошелокҳо ҳастанд Polkadot, шумо метавонед подключат кунед, автоматически худаш сервис меёвад кошелоки шуморо ва нишон медиҳад сумматона ки чанд қадар дар кадом уровин хариден чӣ хел. Ва ҳозир мо нишон медиҳем ки ручной шумо чӣ хел метавонед добавид кунед.
также гуфтем Binance ҳам метавонед добавид кунед, метавонед аккаунти Binance-тон просто пуш ва автоматически худаш меёвад нишон медиҳад уровня хариди фурӯштона. Ва мози ручной добавид кардана нишон медиҳем. Инҷа просто дар портфел изменид мекунем, допустим кадоме ки допустим сурatoш ягон чи хӯротон сурат мемонад, ягон чи интихоб мекунем, сохранид имятон мемонад, допустим тест. Бен ман сармоягузор мемонам. Ман сармоягузор. Шумо метавонед любой чӣ монед. Всё созад портфолио мекунем. Ва нигоҳ кунем, портфеле ки мо сохтем аллакай пайдо шуд, нол актив дорад, ҳеҷ чӣ надорад. Ва шумо чӣ метавонед портфел, то есть актив добавид кунед. Мебинем добавид транзаксию. Мо инҷа хем добавид транзаксию ва монети ки дар шумо дар кораи криптовалюта ёки аксия, чизе ки допустим шумо метавонед харид кунед, ҳамашон ҳастанд. Просто дар поис менависед, допустим биткоин дар кора, дар шумо биткоин харидагиен дар аккаунти Binance-тон ва мехоҳед добавид ина. Ма в основном чӣ добавид мекунам? Мо вақте ки мехарам ягон актива, сразу медорам баъди харидан дар CoinMarketCap ва добавид мекунам. Допустим биткоин. Нархи чанд дона биткоин шумо мехаред? Допустим метавонед ки шумо банависед донаша, агар шумо бисёр бихарем биткоин, хай биткоин медонем ки қиматаш шумо дона харида наметавонем. Мисол 7 дона мехаред, шояд мехарем, не ки ҳозир 26-27 ҳазор доллар. Барои ҳамин қадар вақте ки шумо ба компютер харидани мешед, дар иҷода шумо нарха нишон медиҳад ай рӯи количество, не ки вақте ки ба телефон мекунед, дар телефон осонтар ҳамон хел ки шумо метавонед суммаи харидагитона просто банависед, хатиш автоматически мебурад. Допустим количество биткоини мо мегирем 0,1 биткоин, ё ки 0,1 биткоин. И примерно $271 мешавад. Просто добавид мекунед транзакциятона. Всё, автоматически дар портфели шумо баромад. Шумо чӣ қадар биткоин уже хариден, нишон медиҳад. Чӣ қадар шумо метавонед дига активро добавид кунед. Нигоҳ кунед, бо добавид транзакция боло мебуред. Метавонед хубиш чия? Допустим шумо 1 моҳ пеш, 1 сол пеш монет харидагиен ё 5 сол пеш кадом рӯзда чанд сомон чанд доллар харидагиен, метавонед просто добавид кунед. Допустим мо XRP харидаги будем, дар иҷа числа допустим октябр ҳамин рӯза метавонед шумо соли 2020 бигиред. Мисол шумо соли 2020 XRP харидаги будем. Также шумо метавонед дар иҷа нигоҳ кунед, агар ки шумо дар ҳамон ҳолат харида бошед, допустим мехариден ё ин ки допустим шумо мегирем ки шумо дар бораи криптовалюта 3 сол пеш фаҳмидем дар бораи биткоин ва ҳамин 3 сол пеш дахтон биткоин мехаридем ё ин ки биё мегирем XRP мехаридем 3 сол пеш дар $100 ва ин ҳол чанд сомон мешид, шумо метавонистед ки нигоҳ кунед ки то есть чанд сомон мешид ҳам суммаи харидагии шумо. Также чӣ хеле гуфтем, шумо метавонед числааш навиш кунед любой сол, любой моҳда бимонад. Нигоҳ кунед. Медурем допустим хай ягон вақта мегирем 3 январи соли 2019 изменид дата мекунем, ценаша мебинем ки 0,29 цент буд нархи XRP. Ва агар ки мо $100 допустим ҳамин қадар XRP мо мехаридем ва добавид мекунем ручной. Ва нигоҳ мекунем, вақте ки дар портфелмон биромад, ка нишон медиҳад ки айни ҳол мо XRP чӣ қадар плюс дем. $78 аз $100 харидагимон плюс дем. Агар ки мо дар $50,000 мехаридем, уже $8,000 плюс мешидем аз XRP. Ва нигоҳ кунед ки ҳамаш худаш нишон медиҳад общий прибылимон чанқай, количество харидагимон чанқай ва главниш ки кадом вақт шумо харидагиен. 3 январи соли 2019 харидагиен ва средний ценатон чанқай. Средний ценара якчанд монет вақте ки бигиред, шумо баъдан метавонед ки бибинед средний ценаша. Допустим медурем ягон числаи дигарро мегирем, соли допустим 2021 мегирем ва нарха мебинем ки қариб 1 цент уже қиматтар буд, ӯзи арзонтар шудагиад. Допустим мегирем ки мо 1000 таи дига харидагием. Ва нигоҳ мекунем. Вақте ки биромад средний ценаи мо 0,79 мешавад. Также вақтҳои харидмон нишон медиҳад, кай харидем, кай допустим фурӯхтем. Фурӯхтанша метавонед шумо добавид транзакция кунед, продат кунед ва ҳамон количестваша бизанед, добавид кунед, автоматически нигоҳ мекунем. Автоматически нишон медиҳад ки чӣ қадар яда шуд ки мо чанд долларай ҳамаша метавонед ки нигоҳ кунед. Метавонед ҳам хеле ручной любой монета добавид кунед. Агар ки бо монети нав добавид кардем боша, назар мекунед, добавид мекунем просто транзакция. Кадом монети ки дар кора, допустим монети унфира мегирем, нигоҳ мекунем. Поиска мезанем монета, количестваша менависем ва нигоҳ мекунем ки нархш чанқай, чӣ хеле, допустим солша метавонед вибр кунед, кай чӣ хеле буд,
чиши дар нави дата мекунем ва нархи монета мебинем ки чанд қадар буд. Также метавонед добавид мекунем дар инҷа пулни дар шумо нишон медиҳад чанд доллар дорем дар шотон, чанд қадар минус рафтагем, кадом активтон ай ҳама бисёр плюс дай, кадом активтон ай ҳама бисёр минус дай. рангина портфелое ки мо кардагем, портфели санҷишӣ биё нигоҳ мекунем. нигоҳ кунед ки мо 5-6 моҳ мешавад портфел гирифтагӣ будем. аллакай ай ҳама прибили мо дар 24 соат қариб ки $60 ва в общем прибил ай ҳама портфел мо $115. ҳама лучши активи ки мо гирифтагем ин монети перпай 57% прибил додагия $57. монети ҳама безебмон ин монети галай минус $30 минус рафтагия. также метавонед нигоҳ кунед ки кадом активҳо дар инҷа ҳастанд, полни вақти харитон, вақти фурӯхтан ҳамашон ҳаста ва нишон медиҳад. в общем агар картинка намонед нигоҳ кунед метавонед ки чӣ хел активҳои шумо вақти харидагитон график поёни бола рафтагия. ва ба ҳамин қадар бародарон мо ҷамъбаст мекунем темаи криптопортфела. ба фикрам ки дар ҳаматон фаҳмо шуд, ҳаматон хуб фаҳмидем. ягон саволо боша метавонед ки дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед, мефаҳмонем. биёед дар бораи мошеннико мегем. чӣ хеле ки бародаро гуфтем, дар мо постоянно менависанд одамое ки аллакай фреб хӯрдагиянд. недавно я бародар навист, мега 20,000 рубл мошеннико фребиш карданд. бо як кайси дига недавно навист, хай уж суми камтар калонтарай, хуб мешавад ки ман бирам нагум чанд сумай, барои ки суми калонай фребиш кардагиянд. вообще одаме ки вообще намефаҳмад ин соҳара криптовалютара, вообще намедонад чия чӣ хеле, я намуд дар доверияшон даромадагиянд ва ё просто ба гап хе мекунанд ки шумо бовар мекунед ки ҳамуо барои фоидаи шумо кестанд. як шумо хида мекунед ки ва ё кора барои худшон кестанд ки шуморо фреб кунанд ва чӣ хел гем суми шуморо бигиранд. барои ҳам қадар бародаро ай ҳаматон як хоҳиш, ҳамин вақте ки намефаҳмед як кора, вообще кардагӣ нестен ё ки нав сар мекунед, илтимос ки ай пеши худтон кор накунед. ҳар одамда бовар накунед. ягон одамое ки дар шумо вақте ки именно одамое ки зангтон мезананд, шумо дар ягон брокер ё ки регистратсия мекунед ё ки чӣ мегӯям дар ягон брокер кор мекунед, вақте ки занг мезананд мегӯям мо ай фалон брокерем, именно бо ва ё дар шумо метавонанд ки чӣ меёранд, документ нишон метиҳанд, мо легальне мақсад мо официально кор мекунем дар фалон давлат, ё ҳамашон мошенника бародаро, даже суратҳошона, сурати паспортшона бовар накунед. Ребята, сегодня с утра у нас очень хорошее предложение для всех моих братьев и сестер и подписчиков моего канала. При инвестиции в 7000 самоний мы получаем с вами от 200 и больше тысяч самоний на выходе. Поэтому кто готов, пишите, не стесняйтесь, поговорим, я вам все объясню и все расскажу. бовар накунед, ин кори криптовалюта именно фондови рынок, зада хубтарш ки худтон ёд бигиред, худтон кор кунед, суми худтона худтон управлят кунед. ягон кас дига барои шуморо дар инҷа намеяд кор намекунад, сум дар шумо бития ва ё мега ки мо фоиз мегирем, кор мекунем, допустим $1000 кор кунем, мора 15-20% метиҳи, $150-200 шумо хеле нестем бародар дар рынок. ман бо мегӯм, мана зиёда 50 одам навистагия ки фреб хӯрдагиянд, занако ҳастанд, мо бисёр занакоро фреб мекунанд, дахтароро фреб мекунанд, ё ки ак намедонам шояд зуд бовар бошанд. барои ҳам қадар бовар накунем, именно особенно одамое ки зангтон мезананд, постоянно менависандтон, бовар накунем. Давайте посмотрим на примере. Разберем пример, допустим, что мы берем за основу 1000 самоний. Вы инвестируете 1000 самоний, я эти деньги перевожу на биржу и начинаю работать с ними. Работаю я по внутридневной системе скальпинг. Внутридневная система скальпинг это означает минутные сделки, достаточно короткие. По такой тактике, по такому формату сделок в первые 2 часа есть хороший шанс заработать 10 000 самоний. То есть ваш заработок увеличивается в 10 раз. Салам алейкум всем. Вот я играл с Бахромом. Очень хорошие. Люди добрые, хорошие, как говорят. Спасибо вам большое, Бахром, что вы помогли мне. 1000 рублей, 1000 самоний положил, и Бахром мне помог. Я все долгами рассчитался. Вот. Уважаемые всех, хочу, чтобы вы играете. Очень полезно это. Ну, смотрите сами. шумо метавонед барои сар кардан дар худтон ягон устод бигирен, наставник бигирен, ё ки ягон курс, ягон обучение одамое бизгарен ки худшон мефаҳманд ҳамин соҳара. одамое ки худшон мефаҳманд, ҳар блогер, ҳар одамое ки бигем ки ҳофизо курси сармоягузорӣ нагирен. охи чӣ хел мешавад шумо ин фикр кунед логично ки шумо духтар шиданен ва мерем дар пеши ҳуқуқшинос духтарӣ дарс мегирем. шумо маънои гапа фаҳмидем. ба фикрам ки
ҳар блогер ҳар одаме ки допустим соҳаш ягон репера ёки ягон мисола ки мо вардист ма намегум архе чиёра курс нагирен одаме бигирен ки мутахассиси ҳамин соҳа боша дар ҳамин соҳа кор кардаги боша опыт дошта боша одаме ки дерӯз худаш нав як касиба ёд гирифтагия дар шумо курс ёд метия ёки обучение ёд метия ма тавсия наметавонам хӯлинамо курс бигирем баъд мо нанависем ки мора фалон одам фреб кард ман номошона намегум мода бисёр менависам ки курсошона гирифтем мошенникам курсошона гирифтем хеле хай бародаро айби хитон в основном ки шумо камтар тасаввуроту тафаккуротон камтаре оиди ҳамин соҳа агар шумо медонистед камтар фаҳмиш медоштед шумо метавонистед ки хуб ҳамин соҳара ёд бигиред шумо чӣ кор кардан метавонед агар ки завқ дошта бошед дар ҳамин соҳа мехоҳед кор кунед конкретна шумо обучение бизгаред ҳама роҳи хубаш ҳаст вариант метавонед ки шумо дар ютуб ёд бигиред метавонед дар канали мо бисёр видео мешавад видеои бесплатно метавонед тамошо кунед ёд бигиред технический анализам ҳаста видеош бо дар ютуб густира донем 1000 то видео ҳаста метавонед бесплатно бикорем биём ёд бигиред неки як роҳи дигараш ки метавонед вообще лучше ҳамин темада лезид накунед ки намефаҳмед ёки агар шумо конкретно фаҳмидан бихоҳед метавонед гуфтем ки аз ютуб видео тамошо кунед метавонед ки устод бигиред аз ютуб видео тамошо кунед ёки бесплатно дар интернет ёд гирифтан як чӣ дора ки шумо вақти бисёр сарф мекунед мошенникҳоро гарани часта меғалтед гарани суми калон дар ваё расход мекунед хубтараш ки шумо ягон курс ягон обучение бизгаред хитон ва ягон устода биёед ки ҳамн соҳаро бифаҳма ҳамн шуморо ёд бития конкретно шумо кор кунед ва устодтон бигатон ки чиш чихалияй мақсад киҷо бира чихека чикока ҳамаша бифаҳмонатон хене ки ягон мегум ку ягон блогер ягон касо шумо курс мехарем имена блогеро ма блогероро гуфтастам ки аллакай блог доран ягон контенти шоупо ягон чӣ доран яке бора гирифтан криптовалюта дагзаштан барои ки медонем ки ютуби мо ёки ами блогери мо зифоян нест ҳамашон ба ягон курс мекунан мефурӯшан блогеро ёки гив мекунан ами дароҳ доран ҳам қадар бародаро бинен эксперти ҳамин соҳа шумо курс бигирен шумо агар машқам рафтем шумо ягон вақт пеши ягон рахосада намерем машқ кунед ку оштин ам хеластай шумо бояд пеши устоди ҳаму соҳа барем пеши допустим мегирем парвиз собиров ёки тимур раҳимов мисол одамое бигиред дарс ки устоид бошанд хай ба фикрам фаҳмошед философияш бародаро гапа дарози бад кардем ба фикрам шумо мақсада фаҳмидем касое ки ёд гирифтаниам медонам ака бисёритон медонем ки мо обучение дорем мо як чанд сола 4-5 сола дар ҳамин соҳаем якм курсе ки мо кардаги будем дар тоҷикистон якм курси мо буд шумо также метавонед курса бидуред дар Play Market ман сармоягузор бизанем скачат кунем барои айфоно метавонем просто ман сармоягузор.ру инамира мебинем ман сармоягузор.ру бизанем айфон компютеротонда бидуред дар курс ва курса бизгарем дар курс мебинем мавзӯоша чия ёдам метиям допустим P2P хоби криптопортфел ҳама мавзӯъ ҳастай шумо метавонед ки аввал бидурем бибинем конкретно агар ёд гирифтан бихоҳем курса бизгарем ёд бигирем дар ҳар мошенника ва ҳар суҳбати кор накунем бародаро мақсади ма ин аст курс фурӯхтан не ма барои хитон мегум ки барои фоидаи хитон ки одаме бигирем ки стоид боша мақсад ки шумо дар фреби ҳар хел мо нағалтем одаме бигирем курс ки конкретно стоид бошан ё кунен ҳама тарафа полни хитон дорам ада бинен метавонен доступи курси мо якм бобиш бесплатнай метавонед омада бихонен инвеститсия чияй чӣ нестай барои худтон мефаҳмед ки шумо да стоитаи ҳамин корда кор кардан ё не ҳар одам наметавонад кор карда дар бирҷа ҳар одам наметавонад кор карда барои қадар аввал бидурем бинен курса бихонен поён дар новостиё аст оиди полни криптовалюта оиди ами сармоягузорӣ полностью фаҳмодагим баъдан дар поён метавонед нашоти хабарои нов рынка биёен саволое ки часто метиям инвеститсия чӣ мисол дигар чизо ҳамашон метавонед биёен также ҳастай чати одам як барои саволои шумо метавонед ки телеграм ватсапти мо дар инҷа ҳастай метавонед ки такози дар бораи мо мекунем алоқа шумо метавонед ки также биёен телеграма чизои моро бинависенда мо барои дастрас кардани курсам метавонед ай курс дар телеграм ватсап бинависен курса дастрас кунед ва бизгарем правила инвестировать кунед ҳаматона барори кор дар портфелотон чекҳои калон